дуруд дӯстон, агар ки шумо аз Тоҷикистон бошед, ҳатман ин наворо то охириша тамошо кунед, чунки хеле ба мардуми тоҷик ин муҳим аст. Як навор оиди бачаҳое ки аз Тоҷикистонанд, дар Аврупо кор фаъолият мекунанд, як таоми миллии тоҷиконро оши паловро пухтагӣ ҳастанд ва онро мехӯранд. Каме асабонӣ шудам ва гуфтам ҳатман ин видеоя бояд ки нашр кунам ва ҳар як мардуми тоҷик ин видеоро бояд тамошо кунад пеш аз сафар ба дигар давлатҳо ва гуфтам фикри андешаи шуморо оиди ин гуна видеоҳо фаҳмам. Бед дикаса тамошо кунем. Пас дора биёр бачаҳо ҳама мегӯяд тарелка надоранд. Бача мо леубой пасулдоро дорем. Леубой пасулдоро дорем. Накина хали мақулай. Росташ аввал ба худ гуфта будам ки ба ҳамин гуна наворҳо ҷавоб натиҳам, аҳамият натиҳам, чунки шумо медонед як навор кунем, дар ҳар як навор бачаҳои тоҷико ҷамъ мешаванд ва ҳар гуна гапҳои бад менависанд. Ман намедонам аз сабаби чӣ, мо кори бадам кардагӣ нестем. Лекин аз сабабе ки ин бачаҳо дар Аврупо ҳастанд, айни ҳол маям дар Аврупо ҳастам ва бисёр нафарон меоянд дар Аврупо кор мекунанд, дар Амрико кор мекунанд аз Тоҷикистон. Мо як намояндаи миллати худ ҳастем, намояндаи давлати худ ҳастем ва чӣ хел дар навор шумо дида бошед, дар он ҷо байрақи Тоҷикистон аст, байрақи Евросоюз аст ва байрақи Полша ҳаст. ҳар яке мо ки ягон давлатҳои дигаргуна меравем, мо намояндаи худ ҳастем. Ҳаме ки аз Тоҷикистон ме берун шудем, тамом он ҷо мо намояндаи Тоҷикистон ҳастем ва ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон фарқе надорад аз чӣ миллат ҳаст он, бояд донаду бояд фаҳмад ки берун аз ватан вай намоянда ҳаст. Кай ки шумо дигар давлат меравед, ҳар як шахсоне ки бо шумо шинос мешаванд, пас аз шумо шинос шудан фикри андешаи давлати шуморо мекунанд. Мегӯянд ки о, ин марди тоҷик ин гуна рафтор мекунад, ин гуна хӯрок мехӯрад, ин гуна одам аст. Ба фикри ман тоҷикон ҳамин гуна нафарҳо ҳастанд. Барои ҳамин барои ҳар як шахси тоҷикистонӣ хеле муҳим аст ки оиди ин гуна наворҳо ҳарф занад ва коре кунад ки ин гуна наворҳо ба фикри ман дар саҳифаи иҷтимоӣ зиёд нашавад. Чӣ хел ҳамин бачаҳо дар видеошон қайд кардан, ана фарқе надорад чӣ гуна мо мехӯрем, мо тавақ дорем, мегӯяд ҳама чизро дорем. Қобили қабул аст, ҳамаша доранд, лекин кай ки шумо ҳамин гуна наворҳо мекунед, бародаро, шумо медонед ки дар саҳифаи иҷтимоӣ, дар интернет як касалӣ борен зиёд мешавам хеле видеоҳо. Миллионҳо, ҳазорҳо одамо ҳамин гуна видеоро тамошо мекунанд. Пас ки тамошо кунанд, як оқ мебиёрад чуна, мефаҳмед? Ба мардуми тоҷике ки мо дар Тоҷикистон комментарияша хондум, тоҷикои худ мо мегӯянд ки мардум ин гуна хӯрок нахӯред, аммо тавақ гирен, яки ягон косаи калон харен, ёки чизе дошта боше харен. бачаҳо харидаган яке истифода намебаранд. Барои чӣ мехариншанд яке агар истифода набарен? Хулоса мардуми тоҷики мо ки ин гуна фикр кунад, гӯяд ки мардум ҳамин корто накунед, шумо як фикр кунед ки мардуми Аврупо ва Амрико чӣ фикр мекунад. Мардуми Амрико, Аврупову дигар давлатҳои дунё бибинанд ин гуна видеоҳоро, мегӯянд ин бадбахттарин инсонҳои дунё ҳастанд. Ба номи худо бовар кунед, агар ки ман ҳамин видеоро ёки ягон рафиқи ман аз аврупоӣ ҳамин видеоро тамошо кунад, мегӯяд ки шумо тоҷико ҳамин гуна хӯрок мехӯред, ту ин гуна намехӯрдику, ёки чаро ин тоҷикои дигар тоҷико ин гуна хӯрок мехӯранд, оё шумо ваҳшӣ ҳастед? Ба номи худо ваҳшӣ мегӯянд то, ба номи худо мегӯянд ки мо Тоҷикистон намерем, ба номи худо пас мезананд туна. Бардоро дар кӯчаам бибинанд туна, як табассумам кунанд ки дар дил мегӯянд не, мо Тоҷикистон қадам намемонем, ки аз сабабе ки ин гуна одамо мисли ҳайвонанд, мисли ваҳшиянд. Бардоро аз ин лиҳоз кай ки шумо фарзандотуна берун аз Тоҷикистон рӯй мекунед, фарқе надорад муҳоҷират, хондан, коркунӣ, фарқе надорад, бузург аст, ёш аст, пиронсол аст, фарқе надорад. Бардоро
каме фаҳмед ки чӣ гуна давлат шумо меравед, чӣ гуна дар он ҷо маданият ҳаст, феълу рафтор ҳаст. Мефаҳмед бародаро? Чунки бо гуфтам шумо намояндаи Тоҷикистон ҳастед, шумо намояндаи тоҷикон ҳастед. Мефаҳмед шумо бародаро? ин хеле барои мамлакати мо муҳим аст. чихе дар пешина видеоҳо ман гуфта будам ки ҷаноби Пезешкиян президенти Эрон ба Тоҷикистон омада буд, ҷаноби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон оиди фарҳангу туризм ҳарф зада буданд. ой бародаро, мо оли президентони мо оиди туризм фарҳанг гап мезананд, лекин шаҳрвандони мо коре мекунанд ки ҳамун туризми набудагиам нести нобуд шавад. барои ҳамин фарзандотуна, хеши таборотуна касе боша набоша, ҳамин ки шумо роҳӣ мекунед шуна як бор шишта фаҳмонед. бародарам, фарзандам, писарам, хеши таборам, акам, укам фарқе надорад. ҳамин ки ту давлати дигар рафтӣ, Русия фарқе надорад. ин гуна видеоҳо рост дига якмиш не, як чанд та дига пеш дидагӣ будам ки дар Русия ҳамин гуна хӯрок мехӯранд, ҳамин таваққа мегиранд, ҳамин килёнка мерезонанд. ҳамақа комментариё безеб дар зериш ҳаста ки ҳамақа комментариё ҳаста, охи ҳамун хӯрока мехӯрӣ. Машалло, оши хеле зебо буромадагӣ. Ман худам да маъқул шуд, яъни чихе мегӯянд слюнки потекли, чихе русо мегӯянд. Ана лекин охи ой бародар, ҳамин нахоҳ ҳамақа мушкил боша ки дар тавақ гирӣ ва ҳамура хӯриша. Нахоҳ ҳамин ҳамақа мушкил бошанд. Майли ҳамура оша пухте хӯрден. Навор чаро мегирӣ? Ҳамун навор мегирӣ барои чӣ? Навора мегирӣ дар тиктокат, дар инстаграмат, дар ютубат мепартоӣ барои чӣ? Барои худнишонтӣ ки ту оши палов хӯрдусӣ, ё ки шумо оши хеле олиҷаноб пухтед, ё ки паззании миллати тоҷик. барои чӣ бародаро? Ман ба номи худо намефаҳмам. Ман ҳамин ки хӯрок мехӯрам, хӯроки мехарам, ман намедонам, ба фикрам ягон наворам надорам ки ҳамин чихе хӯрок мехӯрам, чихе хӯрок мехарам, фаҳмидед? Хай ягон наворам гирам, хай бо тартиб ҳамин чихе гум хушрӯ карда, барое ки ман тоҷик ҳастам, ман одам ҳастам. ҳозир як дунёе ҳаст ки медонед изму хислана мекунанд, мегӯянд аз паша фил месозанд. ҳастай бардор, фаҳмидед? Мо душманон хеле зиёд дорем. бовар кунед, ҳамин видеои навори шуморо мегиранд, дар чихе гум як намуд пешниҳод мекунанд ба дунё ки эй тоҷикора бибинед чӣ гуна мехӯранд. ҳозир як навори дигарро тамошо кунед. Would you dare to try it? People eat off the floor in Indian temples. Ever eaten like this? In India, most people dine right off the ground, especially in temples, where pilgrims feast on free meals every day. Before mealtime, temple... Хулоса ин як навори ҳиндистонӣ буд ки дар масҷидҳошон ҳамин гуна хӯрок мехӯранд. ҳамоям чи килёнкам доранд, тавақам доранд, ё ки ҳамун барги дарахтоям мегиранд, мемонанд, тоза карда мехӯранд. оям як маданияти худашонанд. лекин комментариёша мехонӣ, ин хеле гуна видеоҳо просто нависен Indian street food нависен бародаро. ҳама чия мебурурад. пас дуроед комментариёша хонед. ба номи Аллоҳ миллион нафаро тамошо мекунанд, комментариёш ҳазор намхе ҷамъ шудаге, ҳама мегӯяд ки мо ӯ давлат намерем, мо Ҳиндустон намерем мегӯянд. фаҳмидед бардо? Мо дӯст намедорам. И бу, и бетамизӣ, и бадахлуқӣ, ин ҳамин ҳарфора мезананд бардаро. мефаҳмед шумо? чӣ фарқате дорад? ба фикри ман фарқа надорад. фаҳмидед? ҳамун оша гирифтагиян дар килёнка хат дар болои миз мондагиян, лекин як видео тамошо карда бигин дар замин оши ҳамун палова гирифта рехтагиян. ба номи Аллоҳ ягон фарқате надорад. фаҳмидед? ин ҳамин гуна видеоҳо да медуроянд контент мекунанд барое ки шакил рӯиши видео, як видеое ки одама чихе мегӯм асабонӣ мекунад, ё ки хеле гуна видеоҳо контент, яъне одамое ки ҳамин видео мекунанд тикток, дар ютуб, дар намхи видеоҳои бачаҳои тоҷикое ки намхи гуна хӯрок мехӯранд, ё ки бачаҳое ки Ҳиндустон дар ҳамин гуна хӯрок мехӯранд, мегиранд мегӯянд воҳ, ира тамошо кунед ки ин мардум чӣ гуна хӯрок мехӯрад. ва миллионҳо просмотр мегиранд, тамошобин мебинанд. фаҳмидед бардоро? барои ҳамин ман як ҳамчун тоҷик, ҳамчун намояндаи Тоҷикистон
аз худ ва аз шумо хоҳиш мекунам ки бародаро ҳамин гуна видеоҳо илтимос нагиред ва паҳн накунед. бачаҳои тоҷикое ки ҳастанд видео мегиранд олиҷаноб хушрӯ карда тақдим мекунанд ба мардум, лайкам мегиранд, просмотра мегиранд, ҳамаша мегиранд. моям лайктон мемонем, мо ягон мушкиле надорем ба ин. лекин кай ки шумо инам хеле видео мегирен дар аврупо бо дар як ҳама ҷода нишон метед, илтимос хоҳиш мекунам бародарони исломӣ ҳамин гуна коротуна бас кунед. фарзандотуна, аҳли оилатуна кай ки ба сафар роя мекунед, як фаҳмонед диед ки эй бародар шумо ки дигар давлат рафтед, фарҳанги маданияти дигар давлатро эҳтиром кунед. рости гап як тоҷик кати дар ҳамин аврупо вохӯридӣ карда будем, нос овардагай дар ҳамун тоҷикистон, пас ҳамун носа мекашад дар ҳамин бритониё, носа мекашад, ха медунед туф мекунад, ша туф мекунад, мо медунед чӣ гуна зебогист дар замин, кай ки пас аз ностуфкунӣ мебинед ша оқд мебиёя. ба ман тоҷик ки ман и хеле туфи носа 1001 дагим оқм биёя, ба аврупоё чӣ гуна мешавам? Аврупоё бина ҳушиш мерава, мефаҳмед бародаро? барои ҳамин бародаро бас кунед ин кор, беақлитуна бас кунед. ман акн рости гап бо мегӯм, ман гуфта будам пеш аз худ ҳамин гуфта будам ки ҳамин видеои тикток надро накӣ, дар кор нест, барое ки на ҳар кас мефаҳмад суханои маро, на ҳар кас қабул мекунад суханои маро. бачаҳо медуранд мо мусалмон ҳастем, мо и ҳастем, мо о ҳастем, кори хитаки, ваи хитаки, ита ута, фаҳмидем? ман медонам ки и гуна одамое ки хеле комментария менависанд, ё ҷаҳонбинишон хомай, ҳоли хобан ӯё, фаҳмидем? ҳоли хобан, ҷаҳонбинишон хобай. дунё кад тараққӣ не ки ҷаҳонбини и бачаҳо чӣ дар аврупо бошанд, чӣ дар дигар давлатам бошанд, ҷаҳонбинишон хомай. чӣ мегӯянд? хар ки ҳаҷ рафт, ҳамун хар бо баз мегардад. мефаҳмед? бо боз мегардад ҳамун хар. фаҳмидед бародаро? барои ҳамин илтимос як бор дигар ҳамин гуна наворҳотуна нагиред, нишон надиед ба мо. ман намехоҳам ҳақорат кунам, лекин ман ҳамин даст таҳти дил гапҳои безебам мезанам. гапҳои безебам мезанам ва як фикр мекунам ки ҳамин гуна одаморо ки намефаҳманд ҳамин гап кора, шапалоқам карди, якта бигирша стоит, фаҳмиден? ё ки дар Тоҷикистон падару модари ҳамин гуна одамое ки ҳамин гуна видеоҳо нашр мекунанд, ҷарима кунанд шуна. фаҳмидед бародар? барое ки бародаро сохторҳои давлат хеле зур мезананд ки то ки мо як турист, то ки як кас давлати мо биёяд, мо ҳам чигум пул кор кунем, бо ҳам тоҷикои мо мебуранд, берин аз давлат мебуранд, бо ҳар гуна видеоҳо ролик мекунанд. барои ҳамин як суханои сидқи дили ман буд. касеро хафа карда бошум, маро бубахшед, видеора рӯҳошуна бастагием ки то ки нашиносанд шуна. ана ҳамин фикри ақидаи ман, фикри ақидаи худтонам нависед дар комментарӣ. агар ки ҳамин гуна видеороликҳо медонам ки каме зиёд шид, 10 минут шид, маро бубахшед як бори дигар ки қадар рӯз ҳарф задам, лекин и ба мардуми мо хеле муҳим аст, барои ман муҳим аст, барои фарзандони мо муҳим аст, барои оқибати ҳар як шахси тоҷики тоҷикистонӣ муҳим аст бародаро. ана ҳамин буд. комментари да нависед, ҳамин гуна видеоҳо да ҷавоб диҳем ё ки фаҳмонда диҳем ё ки мо аки чиам нестем, чигум советникам нестем. медонем ки одамое ҳастанд ки хеле олиҷаноб ҳарф мезананд. як фикри ақидаи шаҳрванди Тоҷикистон. ассалому алайкум.